Писари Нӯҳ бо бадом бинишаст, хонадони нубувваташ гум шуд. Барои ҳамин, ҷавонои азиз, ҳамаи шумо бародари мо, ҳама мо бародар ҳастем. Эҳтиёт кунед, ки ба бад амра нашин. Эҳтиёт кунед, инсоне ки ба ту ҳамон истакони арақа дроз мекунад, яқин бидон, ки душмани қатоли ту аст. Ту яқин бидон, ки фардо, рӯзи қиёмат, тура дар оташи дузах, дар алангаи оташи дузах тилат мезанад. Сигарета ба ту пешниҳод кард, душмани ту аст. Носа ба ту пешниҳод кард, душмани ту аст. Ҷавоноеро хуб бидонем. Амра кишиди, як рӯз, 2 рӯз баъд майда майда героинкаш. Героинкаша шаклша бибин, шакли героинкаша бибину шакли як ҳабашӣ аз Африкаро дар ҳаҷ бибин. Аз Африкаи сиёҳпӯст аз шаклша куни бегори сиёҳ нур дорад. Нигоҳш мекунӣ, тиловати Қуръон мекунад, ашкот мереза. Кира бубин, ки